Шаҳри Самарқанди Ҷумҳурии Ӯзбекистон яке аз шаҳрҳои зебову қадима буда, он бо зебогии хеш диққати сайёҳони хориҷиро ба худ ҷалб намудааст. Ҳама сайёҳони ба ин шаҳр омада, пас аз дидани ҷойҳои таърихӣ ба бозори шаҳр даромадаву аз шириниву нонҳои он харидорӣ менамоянд. Мутаассифона, пурсиши сари роҳии мо далел гардид, ки нарху наво дар ин шаҳри кӯҳан низ ба ҳамёни мардум на ҳама вақт мувофиқат карда, ин ҳолат мақоми хурӯс дар ҳама ҷо як хел бонг мезанадро ба ёд меорад. Ҳалво чанд сомо? 10 000 суми узбекӣ. Ин 8000, а? Ин чӣ? 2000-и узбекӣ, а? Ин чанд сум? Ин килош 22 000 сом. Ин чанд кило мебурад? 4 кило, 4 кило. 22 000 сум аст. 10 кило. Ин чанд сум? Инам 20 000 килош, а? Навод килош чанд сум? 13 000. 13 000 сум. Ино чӣ, мани баклажкоба? Баклажка оби навод. Оби навод ин чанд сомо? 12 006, 10 006, 5000. Печак чанд? 13 000. Қанд сафед чӣ? 13. Биям 13 чанд сум? Ин 15 000. 15 000 як дониш. Чӣ ба қимат ино? Ё вазни ми? Кило ки мешавад. 2 кило, а, як ну? Чанд сум но? А? 30 000. Чанд килои? 2,5 кило. И арзон мешавад ми? 30 000, 30 сомон яктано. И донак шурака? 35 000. Ини бихоро. Инаш? 30 000 сум. Ин? И бодом, а? Ин 20 000-и узбекӣ. Инаш? Ин ха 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 ха. Инаш чанд сум, мани? Ин чанд сум? 20 000. Печак, а? Ғулинг чӣ? Ино чанд суми? Ин ассортия? 25 000, а? 20 000 мешуда? 20 сомони худамо мешавад. Мани 85 000 будааст. Мана мағзи нав. Инаш чанд ҳазор? Ин чормағз 30 000. Ман худи чормағз 30 000 сомон. Ин ассортиётон чанд сум? 25 000. Маиз чанд сум? Маиз аз 25 000 то 120 000. Ин чанд сум амино? 60 сум. Инаш чӣ? 50. Бодомо чанд сум? Бодом аз 50 сом то 120 сом. Писта чӣ? Писта 100 сом. 100 сум. 100 000, а? Ин мағз чӣ? Ин 50 сом. Мағзи бодома ин? Мағзи бодом 50 сом. Нахӯдшӯрак чанд? Нахӯдшӯрак ҳам 50 сом. Ин чӣ, мане? Инам 50 сом. Чойник 10 000, пиёла чанд сум? 10 000-аш 10 сомон. 3000, 2000. Ин чанд ҳазор? Ако, 3000, а? Ин чӣ хел корди? Ин подшипник материал. Чанд сум? 100 000. 100 000. 80 000 нержавейка. 80 000, а? Май класс 90 000. Чуз. 90 000. Ин калонаш аст. 120 000. Ин тӯпиҳо чанд сум, ака? Бо 150 000, арзон 35 000, 60 000. Ино чӣ, ино? Ин 50 000, простой ҳаст, 25 000. 25 000 дуям аст. Ҷомаҳо чанд сум, ҷомаҳо? Ҷома аст. 100 000 дуям аст. Ҳам 400 000. 700 000. Ҷомоди домодиам 700 000. Ҷуворӣ? 4000. Гандум чанд сум? 4000. Ин сабуса чанд сум? 5000. Нахуд чанд сум? 20000. Мош чанд сум? 13000. Гречка чанд сум? 13000. Ин рассольника ина? Чанд сум? 15. Боимҷон чанд сум гуфте? 2500. Болгарский чанд? 4000. Пиёз 2000. Картошка 3000. Помидор 3000. Чеснок чанд сум апа? 25 килош, а? Пиёзи сурх чанд сум? 10000. Мо мана сиёҳбозори шаҳри Самарқанд имрӯз санаи 17 июни 2021 қарор дорем. Нархи нав айни ҳол намешавад. Мо ҳамчунин дарёфтем, ки муносибати мардум нисбат ба бемории COVID-19 то ҷое беҳбудӣ металабад, зеро Ҷумҳурии Ӯзбекистон низ дар қатори дигар кишварҳо аз бемории сироятии коронавируси COVID-19 талафоти бузурге додаву ҳанӯз ҳам дар ин буҳрон қарор дорад. Ба ин наворҳо нигаред ва худ шоҳид шавед, ки сокинони Самарқанд ба бастани ниқоби муҳофизатӣ то куҷое ҳавсала доранд.